салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Ёдомбардор азиз, шумо қарор доред дар канали Migrant Asia ва дар ин канал шумо метавонед ки кор ва ё ки савол ҷавоб нисбати коротон дошта бошед, савол тем ва мо обязательно ба саволои шумо ҷавоб метем. Бардори азиз, имрӯз чӣ хеле ки мо ваъда кардем чанд қа пеш барномаи саволу ҷавоб оиди документатсия ва ё ки ягон камудие ки шумо доред ва имрӯз барнома барои саволое ки шумо мода пешниҳод кардед ҷавоб метем. хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед ва саволое ки кадоми моро ҷавоб масалан савол нависаги мо ҷавоб метем ва шумо ҷавоботонро бигиред. хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед. агар дарозам боша шояд саволое ки шумо доред ами камбудиро ва додагӣ нестен, шояд дар ҳаминҷа шумо ответона бигиред. хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед ва агар имконият боша лайк мекунем, видеоро поделиса мекунем, бинем ки дастгирии шумо конкретно ҳастай. мо ин барномаро бисёртар мекунем ва ҳамёра рафта ай наздик ҳамин корора мо пешниҳоди шумо мекунем, ҳамин корора нишон метем ки чӣ хел ҳаст чӣ хел нет. хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ кунед. ما سوالاتون کاراتکی میخونم و جواب میدم. نویسنده سلیم سعید پتنت یعنی برادر دماسکو، یعنی که دماسکو پتنت داشت بوچیده که یک سال میشه. ما میتونم رفتن نوسیبیرس پتنت کنم. برادر عزیز، یعنی که پتنت شما در شهر مسکو بگیم قرار داشتین، پتنت داشتین و نوسیبیرس رفتین، میخواین که پتنت گیرید. بعد در اینجا راه میشه. برادر عزیز، شما باید گرانیسا پریسیکات کنین. اگر که یگان جدا официальный کار نکنین، که اگر официальный کار کنین میتونین در همه اساس شما مثلا پردلیت کنین پاتنتونه و مثلا به گرانیسا به پریسکاتی گرانیسا شما پاتنتونه برین بگیرین. فرق نداره شما در نوسیبیر مثلا برین پاتنت میکنین یا که در مسکو. ایش зависит дар мекунад ки шумо официально кор мекунед ё ки официально кор намекунед ва шумо метавонед ки به граница مثلا рафта патентона қабул кунед. бардори азиз, комментария дим Шамсиддин Икромов навистааст. мара як бор штраф кардан 1000 рубл. ма Сбербанкда споридам. ма чӣ хел фаҳмам удалид шида ё не. бародари азиз, вақте ки шумо дар Сбербанк масалан меспоред, шуморо масалан гиҷойдаина тақрибан бигем мо дар ин ситуация шидагӣ буд ва шумо бихоҳед агар конкретно ма ҳамира видео кардагием бигем ҳамаша ва қувватдоиш ки штраф кан чӣ хел ҳамаша ма пешниҳоди ҳар яктаи шумо хоҳем кард. бародар масалан штраф мекунам бигем примерно дар метро менависандтон ва шумо дар як листак бумага метавонед шумо имзо мекунед. дар ҳамунҷа дар бигем госуслуг дар номи шумо рақамҳои телефони тики масалан мегиранд ва дар госуслуг шуморо ба қайд мегиранд, штрафтонро менависанд. дар ҳамунҷа рақамҳое ки шумо мегиранд менависанд дар ҳамун рӯйхат. бародари азиз, агар ки ҳақиқат боша, яъне ки штрафе ки бигем административни штраф кардагӣ бошанд, дар ҳамунҷа шумо да сообщение меояд, як силка, яъне ки дар ҳамунҷа шумо зер мекунед ному фамилиятон нависагӣ ҳастай ки бигем ҳамин одам фамилия номаш бигем Шамсиддин Икромов дар ҳамин ҳолат масалан барои кадом гуноҳ шуморо штраф кардагианд, штрафтон кардагианд тақрибан бигем 1000 рубл штраф кардагианд. вақте ки шумо меред дар Сбербанк меспоред, шумо да уведомление меояд ки ҳамин одам масалан штрафша спорид получен меояд дар бари ягонтон ҷое ки штраф омадаги галочка мешавад ва шумо обязательно бардори азиз ҳамое ки шуморо штраф мекунанд дар метро ё ки дар ягон ҷо ҳамун листок обязательно дар дасти шумо боша ва ое ки шумо меред ай Сбербанк бигем мегиред қуввати штрафтона ва ям ҳама вақт чек дар бартон боша. мабодо агар дар вақти граница гузаштан шуморо меган ки шумо штраф доред дар номтон, баъзиёш мекунанд хеле масалан меравам бигем спордам меган шумо бояд дар бартон боша масалан чеке ки шуморо штраф кардагиам ва чеке ки шумо дар Сбербанк спордагием ва ё дар номтон бигем дар бартон мегиред. масалан вақти граница перескат кардан шуморо мепурсанд, шумо нишон метаҳед ва ӯ автоматик масалан шуморо ки спориден вай удалид намешавад. тичени баъди ҳолатҳо мешавад тичени 3 сол, лекин уҷа нишон метаҳад ки шумо оплатит кардагиед. и барои шуморо ягон зарар надорад. бародари азиз, яъне ки агар мо бигем чӣ хеле ки мо гуфтем масалан дақиқтар дар кор боша, шумо метавонед ки нависед ва ма бо ира видео мекунем иншоалло. Насимҷон Бобохонов навистааст. ма паспорт ма граница равон кунам мигратсионка фаршивӣ мешавад. бародари азиз, ҳозир дани момент баъд аз оне ки масалан бигем масалан коронавирус шид бигем ҳуй шид границаҳо иҷа ҳозир границаҳо масалан мошино қатъи рафтан омадан ҳамаш доступ надорад, яъне ки наметавонад ба ҳама ҷо рафта омада. ай ҳамин сабаб лучи худат брай ба дасти худ масалан граница се равно паспорта равон мекунӣ мешавад ки худат просто бра ҳамун границаро бигзар биё ба дили пар ва и хел хубтар мешавад. ба ҳамин хотир ҳозир намемонам мигратсионкар, яъне ки паспортира дигар одам бигзаронам бара биёра. не ки агар ягон одаме ки боша ҳамин кора масалан айёташ бибурая ва бига ки ма гарантият метавам 100%, шумо метавонед ки бикунед. не ки одаме ки 100% гарантият дода наметавонад лучи худтон бирем бигзарем ба дили пар метавонед ки биёед документ кунед камбудитон нашавад. Анвар Қурбонов. ма патент Москва доштам, ба шаҳри Екатеринбург рафтам. дар оҷа регистратсия фаршивӣ кардан, гуфтанд ки TJK бира 3 моҳ баъд биё. ма
нав омадам 3 ҳафта шид. Ман метавонам Москва барам дар уҷа документ кунам, барое ки дар Екатеринбург гуфтанд то моҳи феврали 2023 наметавонӣ документ карда. Ман Москва рафта метавонам документ кунам. ҳозир 3 моҳ шид, яъне ки таҷикия омаданша ба таҷикия рафтад. бародари азиз, яъне ки шумо дар шаҳри Екатеринбург рафтем, дар уҷа регистратсиятон кардам, фаршиви, яъне истоден 3 моҳ омадем. Инҷа як чизе ҳаст ки ҳозир ман дароҳа мефаҳмонам ки ҳамаи бародаро дар ҳамаи ҳолатҳо шиданд ва ин хел карданд. Масалан бигем дар дигар шаҳр, ина бигем дар области вообще Москва не Ярославский област будам бародаро, масалан ҳамин кора ман худам дидам, қайчон будам. Москва документ доштан, ҳамин хел ҳолати шумо шидаак, масалан натонистан документ карда, гуфтанд шумо ки граница брен Тоҷикистон 3 моҳ бестен бигарден биёед. Ва ҳамин ҳолат яъне ки Тоҷикистон рафтан, агар як чиза фаромӯш накунед бародаро азиз ки вақте ки шуморо граница пересикат мекунанд, мегӯянд ки 3 моҳ бестен бигарден биёед, агар ки ай 3 моҳ кам бестен документро намекунанд, иям як риска, яъне чи хел бигем ҳамин ҳолатҳо бародаро дар шидагия ҳаминҷа қатъи мо то ҳозир ина кор кардиса, масалан рафтан омадан граница даже 3 моҳ наистодан, ҳамагӣ 10 рӯз 15 рӯз истодан ва гаштан омадан. Даже дар хидмат шидагии ҳамин ситуатсия, агар ки бихоҳед ман видео ҳама сиёмка кардагим, чӣ хел аэропорт рафтем, чӣ хел проверка шид, чӣ хел ҳамаша сиёмка кардагим, пешниҳоди шумо мекунам бародари азиз. Масалан рафтан 10 рӯз истодан Тоҷикистон, гаштан омадан дар инҷа карданшон, лекин вақте ки омадан гаштан гуфтанд ки штрафтон мекунем дар асосе ки масалан чӣ хеле ки бародар гуфт, масалан успед накарда ки бикуна документча, омадан гуфтанд ки инҷа дахай дар шаҳр 2,5 штраф мекунанд. Дар Москва чӣ хеле ки медонӣ 10,000 штраф мекунанд, агар успед накунӣ штрафат мекунем. Ана ӯ бародар масалан бигем штраф дошта, гуфт нахоста ки прота штраф кунад, ки Тоҷикистон рафт 10 рӯз истод, ҳамагӣ гашт омад, патентш кардан, ҳозир кор карде таён бародари азиз. яъне ки шумо бародари азиз, шуморо ин хел гуфтагия ки то моҳи феврали 2023 ра документ намекунем, ин хел невозможно. Шумо метавонед ки биёем масалан Москвада документон кунанд, барое ки шумо мешава хел ҳолатҳое ки баъзе ҳолатҳо ина бародаро бо ҳастанд дар Москва кор мекардан қатъимон як ҷоя ва ёро дар ҳамун шаҳр танҳо бигем доступша закрит кардагие ки дар ҳамун шаҳр наметавонанд документ кардан, лекин омадан дар Москва документ кардан 100% шид. ва ҳамин хотир бародари азиз Анвар, ана хел ҳолатҳое мешава ки масалан бигем дар ҳамун шаҳр шуморо фақат запрет мекунанд бигем патент кардантона, лекин шумо метавонед ки дар дигар шаҳр биёед документона биспоред бародари азиз. Маҷид Муталиб навистааст: чӣ хел пропискара хати патент фаҳмем ки оригинала ё фаршивӣ. Бародари азиз, шумо вақте ки шумо меред патента хичон ФМС худаш ки метиҳад, чӣ хел бо шуморо бигем патенти фаршивӣ метиҳад дар ҳолате ки хичон додагия ва масалан регистратсияра мегӯянд чӣ хел оригинал фаршивӣ. шуморо вақте ки регистратсия мекунанд дар база данных, ина масалан соҳибхона меравад, шуморо регистратсия мекунад, якум шумо мерен нигоҳ мекунед, масалан реална ҳастай, шуморо проверка мекунад дар метро ягон ҷо ҳастай дар база данных, не ки бо метавона ҳамон одам ки пага ё пагаи дигараша баравад шуморо айбат дар данных бигира, ҳамон қадаре ки шумо бигем прота як бор проверка мекунед ки ҳастай, бо метавона ки шуморо айбат дар данных биброра. ира фаҳмидан масалан оригинали масалан будан ё не, фақат дар база данных буданаш нафаҳмид дар база данных ҳаст ё не, ира через ҳамун ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, бигем ки ҷо дар регистратсиятон кардагия ҳамун ҷо қатъӣ метавонед ки шумо биред база данныхтонро проверка кунед. ба ҳамин хотир вақте кадомеро шумо метавонед бародари азиз регистратсия кардан, бигӯ ки дар ки ҷо регистратсиятон мекунед, ҳамон аделе ки шумо меред, шумо метавонед барои безопасниктон проверка карданда шумо да ҳуқуқ доред бародари азиз. Суҳроб Қурбонов навистааст: штраф дошта бошед граница пересекат карда мешавад. бародари азиз, штраф дошта бошед, агар ки штрафтон спордагӣ бошед, масалан шумо метавонед ки граница пересекат кунед, бирем биёем ва чӣ хеле ки мо дар боло қайд кардам, шумо метавонед. ва агар штраф дошта бошед нам мешава баъди ҳолатҳое ки масалан просто аҳамият наметиҳад, мегзаред мерем миёед, не ки агар штрафи калон дошта бошед, инҷа шумо ноҳисагӣ нест ки то чӣ қадар штрафа. ба ҳамин хотир мо ҳамин хел фақат танҳо кӯтоҳ карда мефаҳмонем ки штрафи шумо чӣ қадар ҳастай ва агар кам боша шумо метавонед ки граница пересекат кунед, лекин агар бигем штрафи калон дошта бошед, спордагӣ набошед, инҷа метавонад ки шуморо доступ натан барои яъне граница пересекат кардан. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, агар видеоро тамошо кардӣ бародари азиз, бинавис дафъаи иншоаллоҳ подробнитар дар бораи корит ҷавоб мегирӣ. Хасик навистааст: ман частни кардам мигратсионкама, яъне граница пересекат кунам, мешавад документ карда. бародари азиз, албатта ки масалан шумо вақте ки бо граница пересекат мекунед, масалан работаро интихоб кунед дар мигратсионкатон, миёед бе ягон камбуди иншоаллоҳ ки патент карда метавонед бародар дар кадом шаҳре ки мехоҳед. Муҳоҷир навистагия: ман граница рафтам омадам, яъне ки Турсия рафтагия, пул наёфта тависс омадани бародар 3-4 моҳ гузашт, ай регистратсия доштак ва сроки регистратсияш буд шидагия.
ما خونه برام депортация мекунам. Бародари азиз, иҷа бигем ситуатсияи худати хеломадагие ки шуморо депортация намекунем, барои ки ту ягон штраф надорӣ ва иншоаллоҳ ки шумо метавонед ки ба ҳазур хона барен. Ягон депортациятон намекунад. Шумо дар асосе ки просто граница пересекат кардагӣ, рафтен омаден ба регистрация доштед то вақта шуморо ягон чиз чи намекунанд. Агар мабодо дар ягон ҷо бигем проверка да бақапан ситуатсияда уже аллакай шумо тишини агар 3 моҳ бигем дошта бошед регистрация, шумо ба он регистрация 3 моҳ метавонед ки бестед ва баъдан граница пересекат кунед. иншоаллоҳ ки ягон камбудӣ намешавад ва мегзаред шумо ба ҳазур меред тоҷикистон бародари азиз. ва ин қадар комментария ва ин қадар саволое буд ки пешниҳоди мо кардем. бародари азиз, зинда ва сарбаланд бошед ки моро қадр кардем ва саволотона пешниҳоди мо кардем. зинда ва сарбаланд бошед. ва бародари азиз, бо агар ягон таи шумо савол дошта бошед ва ё ки ягон ситуация дар ғалтидаги бошед нашод ҳамин чизо, шумо метавонед ки дар комментария мо нависед. бародари азиз, ма иншоаллоҳ ки ба саволои шумо ҷавоб хоҳем дод ва иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки барномаро бисёртар кунем ва рафта ҳамеёро IFMS ва бисёр корое ки ҳаминҷо саволот додагиянд, мо мехоҳем ки ҳамин саволота масалан подробно рафта видео қатъи сиёнка кунем ҳамин чизоро. бародари азиз, ба хотир мо ваъда додем иншоаллоҳ ки кӯшиш мекунем ҳамин кора яъне ки ташкил кунем ва барномаҳое ки оиди документатсия ва дигар мешаванд пешниҳоди ҳар яктаи шумо кунем. зинда ва сарбаланд бошем. бародари азиз, хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ кунем, поделиться мекунем ва савол дошта бошем маро дар комментария нависен ва иншоаллоҳ ки мо боз дар видеоҳои оянда пешниҳоди ҳар яктаи шумо хоҳем кард. зинда ва сарбаланд бошем то видеоҳои оянда. хайр.